Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародар, имрӯз мо дар якчанд намуди дороҳо омадаге иншоалло ки дар бораи дороҳо ма шумода маълумот мерасонам. Антигрипп бародар. Ин барои бемориҳои бронхит, одамое ки хифа бисёр мезананд, туберкулез, грипп, простатит, ҳамин бемориҳода иншоалло ки фоидаи хуб дорад. Ина дар як рӯз 3 бор 30 минут пешаи хӯрок мехӯред ва 2 ҳафта зиёд курси лечение дорад бародар. Ва боз барои одамое ки сигарет мекашанд. Ба лаҳҷаи худ мо мегирем оҳиста оҳиста ломкаи сигарета ай байн мебарад. Инам дар як рӯз 3 бор мехӯред пешаи хӯрок ва 1 моҳ то 5 моҳа курси лечение дорад бародаро. Ва боз барои иммунитет бародаро. Одамое ки иммунитетшон пастаст, иншоалло ки иммунитета буланд мекунад, фоидаи хуб дорад. Ва ай асал ва мумиё тайёр кардаге ва боз ай ҳамин дору ай асала чанд намуд алафҳои табиӣ, мевагиҳои табиӣ тайёр кардаге иншоалло ки ай вошам дорем. Ва боз варон умра. Ин бародаро ба тамоми бемориҳо фоида дорад. Дил, рак, простатит, тамоми дардҳода иншоалло ки фоида дорад. Одамое ки адресҳои моро намедонанд бародаро, мо шаҳри Москва, метро Шолковский, микрорайон Первый майдан қарор дорем. Ин номрое ки шумо мебинед, ҳамин номрои моанд, иншоалло ки занг бизанед, мо дар хизматем бародаро. Ва доставка то тамоми метроҳои Москва ва одамое ки аз Москва берунанд ба тамоми шаҳрҳои Россия мо через почта иншоалло ки роя мекунем. Дар ин номро занг бизанед бародаро, мо ҳам ҳиҷома мекунем ва ҳам дар хизматем, тамоми дороро дастрас мекунем, мерасонем бародаро. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дига ин мишт чахай уман меомад.